ассалому алайкум бародарони азиз ва подписчикони канали мошини фурӯшӣ. Бародарон ҳама каса созен хубен, саломатиё, настроениё худованд ҳама вақт соз бошен, дарди саратон набинем. Ман дар навори имрӯза баҳри шумо якчанд мошинҳоро пешкаш менамоям, ки ҳатман ба шумо маҳсул мешавад. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоям, ки ҳамун лайки бепул ва подписатсияро биҷиқ фаромӯш накунед. Касоне ки дар канали мо меҳмонанд, подписатсия кунед ва зангулаша давсе моем. Ҳамарӯза видеои мо баҳри шумо пешкаш мешавад. Хуб дӯстони азиз, мошини аввалини мо ВАЗ 2199 мебошад. Солаш 2001, мотор 1.6, бензин ва газ. Коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол дар ноҳияи Ҳамадонӣ, яъне дар Московский мебошад. Нархи мошин 9000 сомон. Рақамҳои соҳиби мошин дар болои каналаи марҳамат. Касе мошинхаре занг бисана бо қаттон муомила мекунад. мошин состояниеш хуб аст. мотор, ходовой, 4 баллон навайзадагӣ, пӯшидагӣ надорад. касе мошинхаре рақамҳои соҳиби мошин дар болои каналаи марҳамат занг занед, қатъи биён айпеш ҳамсуҳбат шен, иншоалло ки арзон мекунад. хуб дӯстон, мошини навбатии мо Nissan Maxima мебошад. Солаш 2004, мотор 3, бензин ва газ. Коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт. нархиш 35000 сомон. касе мошинхаре рақамҳои соҳибаш дар болои каналаи марҳамат занг бизана, бо муомила дорад. мошин состояниеш хуб аст, ягон дард надорад. 4 диска баллони нав дорад. мошина фурӯхтании соҳибаш дастурос на. касе мошинхаре марҳамат зангш бизанем, бо муомила мекунад, айпеш қатитон арзон мекунад. соҳибаш хеле инсони хуб аст. хуб дӯстон, мошини навбатии мо Mercedes Benz мебошад, ки солаш 2001, мотор 1.8, бензин ва газ. коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт. нархиш 45000 сомон. рақамҳои соҳибаш дар болои каналаи марҳамат. касе мошинхаре занг бизана, бо муомила дорад. мошин задагӣ, пӯшидагӣ ягон чӣ надорад. мошини хуб аст. касе мошинхаре марҳамат занг бизана, бо қатъиён муомила мекунад айпеш. мошини навбатии мо Daewoo Nex мебошад. солаш 1996, мотор 1.6, бензин. умуман газ задагӣ нест, бензини холия. коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт. нархиш хеле арзон аст, 14000 сомон. рақамҳои соҳибаш дар болои каналаи марҳамат. касе мошинхаре занг бизана, бо қатъи муомила мекунад. мошин нав мотор карда, состояниеш соз аст. айти чӣ мерава, як краскаш мекунӣ, тамом. ягири фақат ҳай карда мегарди. мошин хуб аст. касе мошинхаре марҳамат номерои соҳибаш дар болои канал аст, занг зана, арзон мекунад. бо қатъи шақшақ кунед, чизе аст аз худаш мепурсем. мошин дастуросна фурӯхта мешавад. мошини навбатии мо Opel Astra N мебошад. солаш 2006, мотор 1.6, бензин. коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт. нархиш 53000 сомон. рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. марҳамат, касе мошинхаре занг бизана, бо қатъиш муомила мекунад. мошин состояниеш хуб аст, ягон дард надорад. мошин дастуросна фурӯхта мешавад. дар соҳибаш хуб дар кор шуда. касе мошинхаре марҳамат занг бизана, айпеш бо қатъи бирава шақшақ кунад. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Astra мебошад. солаш 1999, мотор 1.6, бензин ва газ. коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт. нархиш 66000 сомон. рақамҳои соҳибаш дар болои каналаи марҳамат. касе мошинхаре занг бизана, бо қатъиш муомила мекунад. мошин состояниеш хуб аст. мошин ягон дард надорад. 4 диска баллони нав. задагӣ, пӯшидагӣ ягон чӣ надорад. марҳамат, касе мошинхаре занг бизана, дига маълумотошро аз худи соҳибаш пурсад. мошин дастуросна фурӯхта мешавад.
мошини навбатии мо Daewoo Lacetti мебошад. Соли 2005, мотор 1.5, бензин ва газ, коробка передачаш автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт. Нархаш 35,000 сомон. рақамҳои соҳибаш дар болои канатсай марҳамат. Касе мошинхари заминона бо муомила дорад. мошин састоянияш хуб аст, ягон дард надорад, задагӣ пӯшидагӣ надорад. 4 диска баллони нав. касе мошинхари марҳамат намесонад. соҳибаш дар боло қайд кардагияд ки сечкаи зайчикай боша алиш мекунем. марҳамат, касе мошинхареро алиш кунай, дар рақамҳои соҳибаш занг занад, қатъӣ шақшақ